бо ибтикори бошгоҳи истиқлоли шаҳри Душанбе дар меҳмонхонаи ҳайатре ҷинси курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ барои мураббиёни тоҷик оғоз гардид. Семинари омӯзиширо собиқ сармураббии дастаҳои Рубин, Ростов, Кайрат, Сочи, мутахассиси шинохтаи Туркманистону Русия Курбан Бердиев бар дӯш дорад. Мураббии соҳибтаҷриба дар ҷараёни семинари омӯзишӣ барои мураббиёни тоҷик аз таҷрибаи андӯхтаи хеш дар майдонҳои бузурги Аврупо дарс мегӯяд. Қабл аз оғози курсҳои омӯзишӣ маросими ифтитоҳи чорабинӣ баргузор шуд. Дар маросими кушодашавии семинари омӯзишӣ роҳбарияти бошгоҳи Истиқлол, мураббиёни дастаҳои Лигаи Олӣ, Лига Якум ва дастаҳои кӯдакону наврасони ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Қайд гардид, ки яке аз ҳадафҳои асосии баргузории дарсҳои омӯзишӣ ин пеш аз ҳама барои баланд бардоштани таҷрибаи касбии мураббиёни кишвар мебошад. Цель – это приехать, поделиться опытом в дружественную республику, в дружественную страну, которую я вспоминаю еще с тех пор, когда сам играл. У меня много знакомых, друзей. И тот опыт, который есть у меня, я с удовольствием поделюсь с ребятами, с молодыми. И плюс, может быть, надеюсь на то, что какие-то новые идеи. Ночью прилетел, встретили очень хорошо, ночью прилетел, и ночью город не узнаваем, но по знакомому проспекту я все-таки проехал, который не изменился с тех пор. Но город, как будто в другой город приехал, я давно не был здесь. дар рӯзи аввали семинар миёни иштирокчиён ва мураббии соҳибтаҷриба Курбан Бердиев табодули афкор сурат гирифт. Мавсуф аз ҳунарнамоии волои тими миллии футболи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2023 ёдовар шуда, аз рушди босуръати футболи тоҷик изҳори хушнудӣ намуд. Ёдовар мешавем, ки дарсҳои назариявӣ ва амалӣ дар меҳмонхонаи Ҳайат Реҷенси ва варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе давоми 3 рӯз баргузор мегарданд. Инчунин аз ҷониби бошгоҳи Истиқлол ба Мавсуф пироҳани даста ҳамчун тӯҳфаи хотиравӣ тақдим гардид.